Субҳ хайр, дӯстони азиз. Имрӯз берун офтобаки хушрӯ, вообще берун хушрӯ ҳай. Имрӯз неке чун ҳар вақта хнуки ях хай, трезае кушода мондаги ҳастам. Ман барои он ки саҳар кати инҷода ош кардестам. Имрӯз рӯзи шанбе, на оша обаша андохтум. Мемонумша камтар душад, пастар кунуша газаша. Кудако ҳам инҷода сиёвуш. О Нилуф Салмон инҷода хобай, хонавам хеле титу питад. Ман аввал ош кардам, гуфтум зербака андозам, обша андозам, ҷӯшида истад, баъд вай кунам. Баъд инҷоҳо биём ябор ҳама ҷой ҷамъ кунаму вай кунам, пилисос кунам, якам хал пилисоси лёгкий гӯям. Баъд тамом. Сиёвуш мана бин ябор. Шляпаи сиёвуша бина. Сиёвуш! Дӯстони азиз, ман инҷода ош бо детаи дига чеснок андохтамша, майда-майда ҷӯшида истаем. Саат 12 мехом тез ҳама ҷой ҷамъ кардам, мехом пилисос мекунам, ҳозир тамом. Имрӯз 18 декабр ҳастад, дӯстони азиз. Имрӯз зодрӯзи Худо раҳмати хуштомадам будак ва хостам ам хе ош кардан, ам худо мошинем гуфтем. Ҳа чира бош шикасти ҳамина. Нашидак нашиканша, ҳар 5 минут нашиканша. Скочиш кунам. Ана михал дӯстони азиз, ҳам хостам ҳама касал шинем, тамом михел вайне ош кунам гуфтум. Ана михел берун инҷа шавҳарам каме шанбе бозор харид кардан. Инҷа анор овардиян, анорҳои хеле майдача чӣ хел бошанд намедонам. Ва инҷа себи сирху зарду ва ини хеле пичинако, намедонам нишон дода будам то на надода будам то на, хеле пичинако чам оварда буданд. Ден майдак дарунаш семечка дорад, беҳадам хел бамазза ки маъқул шудак. Барои ҳамин гуфтам ки иқаи дига гирифта биёрем, ки кудако дахай мехӯранд вай ягон вақт. Ман хел камтар себи зард, себ сурх оварда. Анор гуфтум нок биёрен, намедонам наёфтиян ё қимати бад буда ки нагирифтиян. Баъд аблипиха хостам ки ба фикрам аблипиха наёфтиян ки гиранд барои чой кати. Оста Нилуфар чаппа нашавад ҳаму кудак. Ва бо инҷода 20 донаи дига тухм гуфтум 20 дона гирен, тамом. Барои ки бо 10 таи дига ҳастай 30 тана гирен, гуфтам як ҳафтада бисёри бад мешад. Барои ҳами камтар овардан, тамом. Нилуфар либосотро напӯшен, рафтем берун. Инҷа сушилкада либосо ҳастай, ҳаваё ҷобаҷо кунам. Дӯстони азиз, соат 1 гузаштак ва ман на оша дам партофтам. Инҷода ва 4 донаи дига тухм мондам. Тухм беҳад калон, барои 4 дона мондам, тамом. Ростига оша гӯшташ камтар ҳастай. Хар меҳмону қа бисёр намефиёд гӯем, ду кас меҳмон аст, тамом. Барои ҳамин хотир гуфтам ки вай ябора 3-4 донаи дига тухмам кунам, бо хушрӯ мешад гуфтам. Кудако берундан. Инҷа сиёвушаш рафта одамои дида. Дӯстони азиз, инҷода ош то ҳол дам хӯрдестай. Ва мани тухмоя бинен чӣ аҳвол. Иноша бина. Нависен дӯстони азиз, ки ҳами секрети нағз тухм тоза шуданаша медонад. Нависен комментарийда. Илтимос дӯстони азиз. Ростига ман ҳамин ҳар дафъае ки тухм обҷӯш кунам, ҳар дафъа ҳамин аҳвол мешад. Лекин мегӯянд ки чӣ қадаре ки тухм свежи бошад, ҳамин қадар вақте ки меҷӯшонишад мечаспад. ҳамқа тоза карданаш қин мешад. Лекин ман намедонам чӣ кукарам дар кор ки чтобы ҳамқа нормални тоза шавад. Медонам ки хай оби лимон андохтан дар кор, лекин лимон надорум ки чтобы андозим шад. Ана мехел медонам ки намак меандозиша то ки вақте ки агар ки тухм кафад тит нашавад дар дирни обу ҷошта истад.
намак меандозиша барои ҳамин не ки ҳамин пӯсташа ҷудо кардан чӣ кор кардан дар кораи нависен. Ман интизора чира мону чира хидат гирмон инҷа ин маълима чӣ кор кардааста ҳама бумагожа гирифта чия ин ай бобои барфиш чӣ бабай кабутай ин як бумага бинан чӣ кор кардай ха красный кан вай руш красный будай вай вообще ришаш сафед мешад инош сиёҳ мешад чашмош дӯстони азиз ман инҷа омадам кӯдакоя ҷобаҷо кардам очамшон низ ҳаминҷода кати очамшон имрӯз дароз шидем ва иқа видео низ бисёр накардем ин видео охираш мехал ҳамин девол мешад суҳбат кунӣ мешад камтар мехом фикрома гуфтан як бора баъд хайру хуш кунем дӯстони азиз рости гап намедонам ки видео чанд қашдай ба фикрам хела кӯтоҳ шудаги аст ҳамин саҳари камтар видео кардам тамом дига баъди обедам хал 6 темошам качи суҳбат карда яке бинем ки бенҳалакай торик шуда очама намондам рафтан шиненифтум ҳаминҷода кати кӯдаку ҳама каса анам хел дӯстони азиз ҳамин кати влога ба охир расонам дӯстони азиз дар охири видео гуфтанӣ ҳастам ки ҳамеша худатона эҳтиёт кунен сиҳат саломат бошен ҳама вақт қадри якдигаритона донен қадри шавҳартона донен қадри худтона донен ҳурмат кунен иззат кунен зеро ҳамин ягона шавҳар зан гӯем инсоне ҳаст ки то охири ҳаёт ҳама вақт кати шумо ҳастанд дар назди шумо ҳастанд дастгирии шумо ҳастанд ва чихеле ки шумо масалан ба шавҳаратон дар кор ҳастед ҳеҷ кас шумоя ихел қадр намекунад ба ҳеҷ кас шумо ихел дар кор нестен намедонам рости гап шумо фаҳмиден фикрои мана ё ки не барои он ки ҳама қадар кардестам ки то ки фаҳмонам ҳамон фикрама натонистестам умуман гирем дӯстони азиз якдигара қадр кунен хизмати якдигара кунен ҳеҷ вақт дили якдигартона наранҷонен дӯстони азиз хушбахт бошед ҳама вақт хушбахт бошед анам хел дӯстони азиз хайр дар паноҳи худо бошен ҳамеша худатона чихеле ки гуфтам эҳтиёт кунен барои он ки ози ҳамин вақт гӯем беҳад баи душвор омадагӣ ҳастай барои ҳама пеш аз ҳама ин саломатӣ ҳастай хайр дӯстони азиз